Салом алейкум дӯстон, барои шумо як аксияи нормали сар додем. Телефонҳои арзон ай 10000 то 15000 ҳаваеро мо шумода скидкаш кардем 500 рубл, 1500 рубл, 1000 рубл ҳам хеле арзонш кардем. Ҳозир шумода подробно гуфта мегзарем. Телефонҳо бошад телефонҳои Redmi 12, қатъи Redmi 13. Пешаи видео тамошо кардан лайк мемонем, дар дӯстон равон мекунем ва дӯстон дар раво ки аксия хабардор шаванда телефонҳои арзон бихарай. Магазини Риафон телефонҳо 1 сол гарантия дорад официале ва магазини мо бошад 14 рӯза возвратни гарантия дорад ва дар канал обуна шуда мемонем. Видеоро так до конца тамошо мекунед. Короче, телефони Redmi 12 памяти 428 5000 мАч батарейка дорад, 50 мегапиксел камера дорад ва ҷои зарарнаш бошад Type-C, поён ҷои колонка 90 ГГц Full HD, экранш кор мекунад, ҳамхеле навод RDC ва иниш бошад камера 50 мегапиксел ва 50 мегапиксел и ҳозир яркиша камтар баланд кунам шумода камтар кутобад вот иниш бошад основной камераш 50 мегапиксел, анаш бошад фронтальный камера. Хитон баҳо метен телефонҳои нархи 428 бошад 11500 рубл. Айна дар инҷа нависаги 11500 рубл. Ҳамира барои шумо 500 рубл арзон мекунем ва рӯзои ҷумъа стекло чехол бесплатния метавонем магазини Риафон биён харидорӣ кунем. Адрес мо бошад метро Буторгская, выходи 4, торговый центр Зеленый, номеро дар рӯи экран ва памяти 856 ГБ мешад. Нархи вай бошад 13990 рубл. ҳамхе бра 13990 рубл. ҳамира барои шумо 13000 туғриш мекунем. 12990 рубл. Не 12490 рубл. Иҷам бошад 500 рубл барои шумо скидка мекунем. 11500 бад 11000 шид ва иш бошад 13000 бад 12500 рубл мекунем ва ранги сери сиёҳ ва кабуд. Ҳама расепташ ҳаста метавонед заказ кунед ва телефони дивингиш медонед. Чӣ телефона? Телефони ва дадри коробка ё бошад дарош пленка задаги, чехоли прозрачный ва зарарнаки хиша дорад 22.5 ватт. Ана телефони навш бошад. Тёмнасини оз дар наличка намода шумо нишон метавонед ки обзори ира кардагем. Ранги кабуд ва ранги зардаш аст. Тёмнасиниша ба наздикӣ мебиёрем барои шумо. ҷои рамуша зарарнакш Type-C ва 5030 мАч батарейка. Процессори бошад Mediatek Helio G91 Ultra ва метавонед ба ин камтар бозӣ рам кунед, бозиҳои тангаҷанкуна ё дигар мошинбозӣ ва агар барои PUBG бигӣ камтар мебардорад 45 FPS ба фикрам хе мебардорад. Ай боло бошад ҷои наушник ва фронтальни камера бошад 16 мегапиксел, основной камераш бошад 108 мегапиксел. Ай рӯи камера, ай рӯи процессор ва ай рӯи батарейка ай телефони Redmi 12 камтар бақувваттаракай телефон модели нав телефони Redmi 13 ва ин телефон бошад ранги гуфтум кабуд ва ранги зардаш аст. Дадри коробкаи бошад 33 ватт турбозаратка дорад. Дар муддати 1 соат 20 минут ё 25 минут ай 0 то 100 пур мекунад. Метавонед шумо заказ кунед дар аксия ва ин аксия бошад то 25 сентябр давом мекунад. Ва гуфта намонад нархҳои ё бошад ҳозир 8 памяти 828 бошад 14990 рубл бошад. ай телефон бошад барои шумо 1500 рубл арзонш кардем. Метавонед биёед магазини Риафон муроҷиат карда харидорӣ кунем ва ба дигар шаҳрҳои Россия доставка мекунем ба почта 300 рубл Тоҷикистон. Россия 300 рубл, Тоҷикистон бошад 700 рубл. дар муддати 3 рӯзи корӣ дар Тоҷикистон доставка карда мерасонем ва дар иҷа бошад авиакасаи мо аст. Акай Ҳусейн кор мекунад. Акай Ҳусейн чо кардед? Кори хуб. Иҷа бошад Real Avia, номерош бошад 920 371 0388. Метавонед муроҷиат кунед ва телефона билета ба нархи арзон ва боварӣ ай магазини Риафон ва ай Real Avia харидорӣ кунед. Саломату хонаобод бошед. Лайк камон бача тамом.